Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Як хабари нохуше имрӯз бародар Муҳаммадбоқиро номардҳо, нотоҷикон, номардона ба шаҳодат расонданд. ҳамдарди худро ба тамоми аҳлу байти хонаводаи бародар Муҳаммадбоқир, ба мардуми шуҷои, ба ғайрати мардуми шарифи Бадахшон баён мекунам. Эмомалӣ Раҳмонов, ту 10 соли охир номард нақша гирифтӣ ки чӣ тавр бародар Муҳаммадбоқиро ба шаҳодат бирасонӣ. То охир омадӣ ба ҳами мақсади нопокат номард расидӣ. ин қадар дар муддати 30 сол шермардои ин миллатро ту ба шаҳодат расондӣ ва замини Бадахшонро ба чин фурӯхтӣ ва ними замини Тоҷикистонро аз тарафи вилояти Суғд ба қирғизо фурӯхтӣ, ба ҳамзабонот, барои корҳои ҷиноятит, барои корҳои хиёнат кардагит. дар назди ҳам худо ва ҳам миллат иншоаллоҳ рӯзеш мету ҷавоб метӣ. Парвардигоҳро, хонаводаи бародар Муҳаммадбоқиро, наздикони бародарро Аллоҳ субҳона ва таоло сабру ҷамил бидиҳад. Раҳмонов, Муҳаммадбоқир не ки як рӯз зиндагӣ кард, 2 рӯз зиндагӣ кард, не ки ҷувонамард бори зиндагӣ кард, ба номус аз дунё гузашт, мисли мард бори гузашт. Не ки ту Раҳмонов хиёнаткор, хоин, тоҷиккуш, ту мисли саг мебурӣ, дар рӯи мурдат ҳама мардум мемезад. ту беномус фақат дар муддати 30 сол танҳо шермардои ин миллатро бурдӣ ба шаҳодат расондӣ, номардона. яке ту худат наздик омадагӣ. ӯ коригарои амнияте ки ғайриқонунӣ, номардона даст ба корҳои ҷиноятӣ доред, аз корҳои ҷиноятӣ номардҳо даст бикашед. худо задая шуморо номардо, аллакай, яке аз ин баъд баъдтар шуморо худо мезанад. мардумро қатл кардед, куштед, ӯ рӯзро хоҳед нахоҳед, шумо худатон мебинед. номардо, одамкушо, террористҳо, лаънати Аллоҳ ба бузи кали Эмомалӣ Раҳмонов, лаънат ба шумо золимҳо. Аллоҳ раҳмату мағфират кунад бародар Муҳаммадбоқиро. Парвардигор тамоми наздикони бародарро Аллоҳ субҳона ва таоло сабру ҷамил бидиҳад. Ассалому алайкум.